Аз студияи марказии Радиои Озодӣ ман, Шаҳлои Гулхоҷа, шуморо бо тозатарин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 24 август аст ва ҳамроҳ мебинем, ки дар дунё чӣ мегузарад. Вакили шинохта Шӯҳрат Қудратов баъди 4 соли зиндон ба озодӣ баромад. Наздиконаш мегӯянд, ӯ ба оромӣ ва истироҳат ниёз дорад. Навбатпоӣ барои симкорт: баъзе муштариён гуфтанд, дар сурати қатъи фаъолияти симкорт нақшаҳояшон ба ҳам мезанад. Се симкарта ман ба лозим охи, якта хонада, дутаи дигаш корум, барои кори худам. Ва ҷустуҷӯи боме дар пешорӯи соли нави таҳсил: донишҷӯён аз болоравии нархи манзилҳои иҷора шикоят мекунанд. Якта дидем, тарафи циркда буд ва пише уҷада зиндагӣ карда намешавад. Ӯ мега 1200 сомон. Шӯҳрат Қудратов, вакили саршиноси тоҷик, пас аз поёни муҳлати адои ҷазо аз зиндон озод шуд. Наздикон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ вазъи саломатии ӯро хуб арзёбӣ карданд, аммо гуфтанд, ба оромиш ва истироҳат ниёз дорад. Мақомот Шӯҳрат Қудратовро беш аз 4 соли пеш бо иттиҳоми ришвахорӣ боздошт ва ба маҳбас андохта буданд. Бисёре аз ҳомиёни ҳуқуқ ва тарафдоронаш он замон аз амалкардҳои ҳукумат интиқод карданд, ки Шӯҳрат Қудратовро барои дигарандешиаш муҷозот намуданд. Идомаи мавзӯъ аз Мирзонабии Холиқзод. Шӯҳрат Қудратов, вакили мудофеи шинохтаи Тоҷикистон, дирӯз аз маҳбас озод шуд ва феълан дар ҳамин манзили зист дар назди наздиконаш қарор дорад. Аммо ба наздиконаш гуфтааст, ки намехоҳад ба матбуот сухане гӯяд ва ба назди мо набаромад. Ва наздикони ӯ ба мо гуфтанд, ки дар ҳақиқат Шӯҳрат Қудратов дирӯз озод шуд ва феълан дар ҳалқаи наздиконаш аст. Аммо тасмими баъдии Шӯҳрат Қудратов чи аст, ҳоло барои мо маълум нест. Вале гуфта мешавад, ки Шӯҳрат Қудратов яке аз вакилоне ҳаст, ки аз чеҳраҳои маъруфи Тоҷикистон ба мисли Ёқуб Салимов, Зайд Саидов, Ҷурабек Охунов ҳимоят карда буд. Шӯҳрат Қудратов соли 2014, замоне ки аз Зайд Саидов ҳимоят мекард, боздошт шуд ва соли 2015 аз тарафи додгоҳи шаҳри Душанбе ба 9 соли зиндон маҳкум шуд. Аммо баъдтар Додгоҳи Олии Тоҷикистон 3 моҳу 9 соли онро кӯтоҳ кард ва Шӯҳрат Қудратов таи ин муддат дар маҳбас ба сар мебурд ва ҳоло дар озодӣ аст. Чанд рӯзи ахир назди дари ширкатҳои мобилӣ дар Тоҷикистон пур издиҳом аст. Теъдоде талош доранд дар вақти арзонияш барои худ симкорти нав бигиранд. Бархе дигар симкортро ба номи худ сабт мекунанд. Агар як ҳафтаи дигар дер кунанд, маҷбур мешаванд барои ин хадамот 250 сомонӣ пардозанд. Ҳамкорони мо навбатпоии мардумро сабт намудаву бо онҳо суҳбат доштанд. То 250 сомонӣ боло рафтани арзиши харид ва аз навбақайдгирии симкорт дар Тоҷикистон сокинони зиёдро пушти дари марказҳои хизматрасонии ширкатҳои мобилӣ овард. Барои 1 сентябр гуфтестанд, ки симкарта қимат мешавад, барои он симкартагирӣ омадаем. Одам бисёра гирифта нашид, обед мебироянд. Барои он бо ждать мекунем, ко обед кунам, бироям, баъд бо мегирем. Тасмими боло бурдани нархи симкорт миёни мардум ҳангома барпо кард. Ҳоло аксар сокинон мехоҳанд, ки то 1 сентябр мушкилоти марбут ба симкортро анҷом диҳанд. Номи шавҳарам буд ҳамин номеро. Ман ба номи худам кардани будам, ки намешта. Шавҳари ман Россияда намешудааст. Хай, истод, аги худаш бошад, вақт худаш ҳозир рафт, бо чӣ гашта биям? Сокиноне ҳам, ки бештар аз ду симкорт доранд, аз баста шудани баъзе аз рақамҳояшон норозианд. Се симкарта дорум, якча ба ном мана мегӯянд, ки якча мекушем. Не ки ҳар сеш манба даркорӣ, манба лозим. Се симкарта манба лозим охи, якта хонада, дутаи дигаш корум, барои кори худам. Аз оғози ҳафта ширкатҳои мобилӣ бо ирсоли паёмакҳо муштариёни худро аз гарон шудани арзиши симкортҳо огоҳ карданд. Ҳарчанд мақомот мегӯянд, бо боло бурдани қимати симкорт мехоҳанд истифодаи онро ба танзим дароранд, аммо сокинон мегӯянд, дар ин ҳолат аз истифодаи симкорт даст мекашанд. Қимати бада, харидорӣ намекунем. Аммо ба фарқ аз ин издиҳом, садҳо донишҷӯёни тоҷикро ин шабу рӯз масъалаи дигар саргардон намудааст. Онҳо талош доранд то 1 сентябр барои худ сарпаноҳе пайдо кунанд. Дар ҳоле ки ҳамагӣ 20 дарсади донишомӯзон бо хобгоҳ таъминанд, аксарияти дигар манзилҳои иҷора мекобанд. Соҳибхонаҳо низ имсол нархро баланд кардаанд. Вобаста ба маҳалли ҷойгиршавӣ, хонаҳо аз 100 доллар ба боло иҷора дода мешаванд. Сарвинози Рӯҳулло аз пайи ин мавзӯъ буд. Барои духтарҳо навиштагӣ буда, бу барои худмон. Наҷибулло то шурӯи соли таҳсил бояд дар Душанбе манзили иҷора пайдо кунад. Ин донишҷӯи соли сеюм дар Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон як ҳафтаи ахир хонаи иҷора мекобад. 800 боло сар мешавад, гаронай. Бо ҳамун мақсад ҳам квартира гирифтан дар кор аст, ки мақсад системаи ҳамун гармидиҳиш, системаи обуш таъмин бошад, шароитҳои зиндагиш миёна бошад ақаллан. Мана Зарафшон 3100 сомон. Наҷибулло мехоҳад дар маҳаллаҳои атрофи донишгоҳ иҷоранишин шавад. Чӣ хеле ки мебинед, донишгоҳи мо дар хиёбони Рӯдакӣ, дар тарафи маркази шаҳри Душанбе аст. Баъд квартираҳои иҷораҳои ҳамин марказ хеле гаронанд. Ин донишҷӯ соли гузашта ҳам дар манзили иҷора ба сар мебурд. Мегӯяд, барои ҳар моҳи истиқомат дар манзили сеҳуҷраӣ 1500 сомонӣ месупориданд. Ҳоло бо ин арзиш хонаи иҷора намеёбанд. Ба маблағи аз 150 то 170 ам хел барои мо кифоягӣ мекунад. Мақсад, метавонем мо ҳамин қадар пардохт кунем. Зурто намерасад? Аз он боло, мақсад, аз 200 боло каме вазмин, душвор мешавад нисбати мо, нисбати хонада. Чанду микрорайонда, чанд сумаймош? Камчинӣ ва гаронии нархи манзили иҷора мушкили танҳо Наҷибулло нест. Садҳо донишҷӯ аз ин ҳол шикоят мекунанд. Центр қиматтарай, дигар тарафода арзонай. Ҳусноро Солиева ҳам имсол донишҷӯи донишгоҳи тиббӣ шуд. Ӯ аз Хуҷанд ба пойтахт омад. Мегӯяд, бояд ҳамроҳи дӯстонаш манзили иҷора пайдо кунад. 1300, 500. Шароитош нестане, ки хеле ҳама чиз надорад. Ай реклама кофтем, ай ҳама ҷо, ай интернет, пайдо накардем, ягонта соз нестай. Якта дидем, тарафи циркда буд, вообще уҷада зиндагӣ карда намешавад. Ӯ мега 1200 сомон. Ҳоло дар Тоҷикистон беш аз 190 ҳазор донишҷӯ таҳсил мекунанд. Танҳо соли ҷорӣ 52 ҳазор нафар ба макотиби олии кишвар дохил шуданд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Дар ҳоле ки Амрико бар зидди Русия ва чанд давлати дигар таҳримҳои худро тавсеа мебахшад, ба назар мерасад, он кишварҳо низ ба ин иқдом аксуламал нишон медиҳанд. Аз ҷумла Русия, Чин ва Эрон ахиран якчанд иқдомҳоеро пеш гирифтанд, ки дар ин бора Хиромон Бақозода тафсилоти бештар дорад. Дар ҷавоб ба силсилаи таҳримҳо, ки соли равон Амрико ҷорӣ намуд, Русия тасмим гирифтааст ҳамроҳ бо Чину Эрон аз истифодаи доллари амрикоӣ дар тиҷорати ҷаҳонӣ ва ба вижа фурӯши нафт худдорӣ кунад. Дар суҳбат бо маҷаллаи International Affairs рӯзи 23 август муовини вазири корҳои хориҷии Русия Сергей Рябков гуфтааст, замоне фаро расид, ки мо аз сухан ба амал гузарем ва ба доллар алтернатива ҷустуҷӯ кунем. Эрон ва Русия содиркунандагони бузургтарини нафт мебошанд ва Амрико саноати нафту содироти ду кишварро мавриди таҳрим қарор додааст. Солҳои зиёд доллари Амрико пули асосӣ дар фурӯши нафт, мис ва дигар маводи муҳим истифода мешавад. Чин низ чандин сол инҷониб саъй дорад мақоми доллари амрикоиро ҳамчун пули ҷаҳонӣ танг карда, пули миллии худаш юанро мавриди истифодаи васеъ қарор диҳад. Ахиран вазири энергетикаи Русия Евгений Новак изҳор намуд, ки кишварҳои бештари ҷаҳон ҷонибдори иваз намудани доллар дар тиҷорати ҷаҳонии нафт мебошанд. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Канцлери Олмон Ангела Меркел ҳангоми боздид аз Гурҷистон гуфт, ки ин кишвари Ҷануби Қавқоз бояд дар қатори мамолики бо амният ҷойгир шавад, то ин ки шаҳрвандонаш ба осонӣ соҳиби мақоми паноҳанда дар Олмон нагарданд. 20 август Меркел дар Тбилиси гуфт, баъди озод шудани равои гурҷиҳо ба Иттиҳоди Аврупо дар соли 2017 шумори шаҳрвандони Гурҷистон, ки дар орзуи паноҳандагӣ дар Олмонанд, афзоиш ёфтааст. Дар нишасти матбуотӣ бо сарвазири Гурҷистон Мамука Бахтадзе Меркел гуфт, ки Гурҷистон воқеан кишвари бо назму субот аст. Бахтадзе гуфт, ки Гурҷистон ба Олмон дар коҳиши шумораи паноҳҷӯён кӯмак кард. Ӯ афзуд, ки ҳадафи ниҳоии Гурҷистон вуруд ба Иттиҳоди Аврупо ва паймони НАТО мебошад. Дар ҷараёни сафари серӯза Меркел бар иловаи Гурҷистон аз Арманистони Озарбойҷон боздид мекунад. Бармегардем ба Тоҷикистон ва дар ин қисмати барнома барои шумо дар бораи мужзани тоҷике хоҳем гуфт, ки унвони довари байналмилалии боксро ба даст овардааст. Унвони мазкур ба ӯ ҳақ медиҳад, ки бозиҳои муҳими ҷаҳониро доварӣ кунад. Ин мураббии бокс дар суҳбат бо ҳамкорони мо дар бораи муваффақияташ ва мушкилоти ин нави варзиш дар Тоҷикистон ҳарф зад. Мансур Муҳиддинов, мураббӣ ва довари 41-солаи бокс, барои бори аввал дар таърихи Тоҷикистон пас аз 8 соли талошҳояш дар бокси ҷаҳонӣ ситораи сеюми довари дараҷаи байналмилалии боксро ба даст овард. Ин унвони баланд ба ӯ имкон медиҳад, ки минбаъд дар ҳамаи мусобиқоти байналмилалӣ, чӣ қаҳрамонии Осиё, чӣ қаҳрамонии ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ, ба ҳайси довар аз Тоҷикистон ширкат варзад. Мансур унвони довари дараҷаи байналмилалӣ ва ситораи аввали Созмони байналмилалии бокси ҳаваскорӣ ё АИБАро соли 2010 ва ситораи дуввуми ин созмонро соли гузаштаи 2017 дар Ҷумҳурии Қазоқистон ба даст овардааст. Курсҳои семинарии ситораи сеюм баргузор гаштанд дар шоҳигарии Тайланд, шаҳри Бангкок. Дар он ҷо аз 20 давлат интихоб шудагӣ буданд доварон, доварони байналмилалӣ ситораи дуюм, ва ҳамагӣ 26 нафар буд, 26 нафар буд. Дар қатори онҳо ман иштирок кардам дар он имтиҳон ва имтиҳонро хуб сарбаланд супоридам ва ситораи сеюмро ба даст гирифтам. Мансур муштзани ҳирфаӣ аст. Собиқаи муштзанияш аз солҳои 90-и қарни гузашта шурӯъ мешавад. Чандин дафъа қаҳрамони Тоҷикистон дар риштаи бокс шудааст. Медали биринҷии бозиҳои Ғарби Осиёро низ ба даст овардааст. Дар Узбекистон дар Ҷоми Президент соли 97 ҷои дуюм сазовор гаштам. Боз дар Россия, дар Федератсияи Россия соли 2000 дар ҷоми Кубок Мономаха, мусобиқаи дараҷаи баландтарин АИБА, дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштам. Мансур ба сифати мураббии ҳирфаии бокс аз вазъи феълии ин намуди олимпӣ дар Тоҷикистон чандон қаноатманд нест. Ба қавли ӯ, бокси Тоҷикистон феълан ба мураббиҳои ҳирфаӣ ниёз дорад. Бокси имрӯзаи Тоҷикистон бояд боз каме аз тарафи сарпарастону боз аз маблағгузаронӣ шавад, бо ягон дастгирӣ шавад. Фикр мекунам, дастгирӣ зиёдтар шавад, натиҷа баландтар мешавад. Ихтисоси аввали Мансур таърихшинос аст. Баъдан Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистонро ғоибона хатм кардааст, аммо мегӯяд, касби аслиаш муштзанӣ ва акнун доварӣ дар бокс аст. Мансур Муҳиддинов умед дорад, ки дар бозиҳои олимпӣ ба сифати нахустин довар аз Тоҷикистон даъват мешавад ва ҳамин тавр ҳунари довариашро муаррифӣ мекунад. Рӯзи 23 август дар шаҳри Курски Русия як танки шӯравӣ Т-34 ҳангоми интиқол ба мошини боркаш чаппа шуд. Ин ҳодиса баъди парад ё худ гаште бахшида ба 75-умин солгарди пирӯзии артиши шӯравӣ дар муҳорибаи Курски ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ба вуқӯъ пайваст. Касе ҷароҳат набардоштааст. Яке аз муҳимтарин лаҳзаҳои муҳорибаи Курск бархӯрд дар деҳаи Прохоровка ба шумор меравад. Танки Т-34 яке аз машҳуртарин силоҳҳои артиши шӯравӣ ва рамзи пирӯзӣ дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ мебошад. Ва дар рӯзи инҷониб сокинони маҳаллаи Заҳматободи шаҳри Душанберо як мавҷудоте дар ҳолати тарсовам қарор додааст. Ба нақли сокинон, шахси ниқобпӯши асосан шабона аз як бом ба боми дигар меҷаҳад. Якчанд нафар низ иддао карданд, ки ин мавҷудотро ба чашми худ дидаанд. Ӯ дар чеҳра ниқоби сиёҳ дораду чашмонаш намудоранд ва ҳарфе намезанад. Кормандони милисаи шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Исмоили Сомонӣ шикояти сокинони маҳаллаи Заҳматободро тасдиқ карданд. Онҳо гуфтанд, шаби 22 август як рӯз тақрибан то соати 4 субҳ дар он маҳалла посбонӣ карданд, вале касеро надиданд. Ин гузориш дар Озодӣ Видео Ютуб гузошта шудааст ва дар байни чанд соат даҳҳо ҳазор корбарони мо онро тамошо карданд. Ин хабари охири барнома буд. Бо хабарҳои бештар шумо метавонед дар вебсайти мо www.ozodi.org ошно шавед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол аст. Агар хостед, наворҳои видеои Радиои Озодиро дар Озодӣ Видео тамошо кунед. Фардо мо барои шумо навиди бомдодиро пешниҳод мекунем. Субҳи барвақт бехабар намонед. То рӯзи душанбе, худо нигаҳдори ҳар яки шумо.